Number one, аввалан худоро дар ҷойи аввал гузоред. God first. Put God first in дар ҳар коре ки мекунед everything. худо дар мақоми аввал бошад. Everything that ҳар you он think чизе ки you дар see, симои ман everything мебинед, that I ҳар accomplished, чизе ки everything ба that I даст have, овардаам ва ҳар чизе ки фикр мекунед ман дорам, ҳамааш танҳо бо файзу марҳамати худованд аст. It's a gift. инро 40 бифаҳмед. years ago, March ин 27, як инъоми илоҳист. 40 years ago. 40 сол пеш 27 марти соли 1975 маҳз ҳамин моҳи марти гузашта 40 сол шуд ки ман аз донишгоҳ хориҷ мешудам. баҳои миёнаи ман ҳамагӣ 1.17 хол буд. умедворам ки ҳеҷ яке аз шумо чунин баҳои паст надоред. ман дар сартарошхонаи модарам нишаста будам. дар оина нигоҳ кардам ва паси сарам занеро дидам ки зери дастгоҳи мӯйхушкунӣ нишаста буд. ҳар бор ки ман ба оина нигоҳ мекардам, ӯ ба ман чашм медӯхт. ӯ мустақиман ба чашмони ман нигоҳ мекард. ман ӯро намешинохтам. ногаҳон ӯ гуфт: ба ман қаламу коғаз диҳед, ман пешгӯӣ дорам. 27 марти соли 1975 ӯ ба ман гуфт: писарам, ту тамоми дунёро давр мезанӣ ва дар назди миллионҳо одам суханронӣ хоҳӣ кард. дар хотир дошта бошед ки он вақт ман аз донишгоҳ хориҷ шуда будам ва дар фикри рафтан ба артиш будам. ман намедонистам ки чӣ кор кунам, вале ӯ ба ман мегуфт ки ҷаҳонгард мешавам ва барои миллионҳо нафар сухан мегӯям. ва воқеан ман ҷаҳонро гаштам ва барои миллионҳо нафар сухан гуфтам. аммо муваффақияти ман муҳимтарин чиз нест. муҳимтарин чиз он аст ки гуфтаҳои он зан дар он рӯз то имрӯз бо ман мондааст. ман ҳифз шудам, роҳнамоӣ ёфтам ва ислоҳ шудам. ман худоро дар зиндагиам нигоҳ доштам ва ӯ маро хоксор гардонид. ман на ҳамеша бо ӯ будам, аммо ӯ ҳамеша бо ман буд. пас дар ҳар коре ки мекунед, бо ӯ бошед. агар мехоҳед он чиро ки ман кардам анҷом диҳед, пас мисли ман бо худо бошед. пешакӣ барои он чизе ки аллакай аз они шумост шукргузорӣ кунед. ман ҳамин тавр зиндагӣ мекунам. хоҳиши воқеии дил барои ҳар чизи нек ин нишонаи худованд аст ки пешакӣ фиристода шудааст, то бигӯяд ки он чиз аллакай моли шумост. ҳар чизи хуберо ки мехоҳед, метавонед дошта бошед. пас онро талаб кунед ва барои ба даст оварданаш сахт меҳнат кунед. вақте ки ба он расидед, ба ақиб нигоҳ кунед ва дасти каси дигарро гирифта боло бардоред. танҳо барои зиндагӣ кардан талош накунед. талош кунед ки дар ин дунё тағйироте ба вуҷуд оред. A difference.